Ин видеоро мо специально барои анамо одамои съёмка кардастем, ки мегӯянд аҳволи Тоҷикистон ай Бангладеш да бадай. Кадоме ки мехоҳад анами кори хайр саҳмгузор боша, ҳиссагузор боша, ана номерои карта Нуров Шоҳрух, масалан, ҳиссаи худша бигузора. Боқӣ дар амони Худо. Ассалому алайкум ба ҳама бародарон. Мо устусан ҳаракат мекунем, иншоалло, тарафи лагер, тарафи ҳама одамои беженцо. This is Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон видео тамошо дора, президенти хумона. This Tajikistan president. Президент. Президент Таҷикистон. Good president. Спонсорои анами проекти мо, ки мо то анамиҷаро омадем, расидем, гостиница, пулӣ, хандухӯрок, ҳамаи расходое, ки мо барои хумон мекунем, студия мебел. Студия мебел, ака Юсуф, и бародар дар Ютуб шабака дора. Бародаро, и бародар и қадам моро дастгир кардаги дар и проекти бузург. Шумо, аз шумо як хоҳиш бидорем: дар анам бародар подписаться кунед, дастгириш кунед, ки баям пешравӣ кунад. Ва спонсори дигари мо акаи Муҳиддин. Акаи Муҳиддин зиёда аз 6-7 сола фаъолияти кории таксӣ дорад, яъне граница мерава, меояд. Ва кадоме ки мехоҳад, ки граница бирава, ба таксиҳои анами бародар бирен. Пешравии кори анами бародар пешравии кори мо мешавад. Ха? Что? Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон? Таджикистан. И ами интересный шуда, ами Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон, this is president Tajikistan. О, такси мо омад. Ассалому алайкум. Салом алайкум. Салом алайкум. I'm from in Tajikistan, brother. Салому алейкум. Салому алейкум. Салому алейкум. Мо бародаро ভাই ইংলিশের হালা হর বুদ্ধ না জানি তারা না জানার দে আর হারছি হ্যাঁ омадем তারা বাংলা বুঝলে তো হাম мадраса, мадрасае ки дар ҷа қори бачаҳо хондаистанд. Ҳозир, ҳа? Бародаро. Ина таҳоратхона. Yes, water. Oh, good. Вақти намози пешин шудагия, ози хай торати намози пешин хонем, баъд иншоалло мадрасаро шумо дар ишон метавонем чӣ қадар мадраса. Худо хоҳад, дуогӯ бошед. Оҷа ман তাই সবাই সিলেট লেখা দেখান তো নাকুন নিচে সবাই লেখা দেখান তাড়াতাড়ি এই লেখা দেখা সবাই কিভাবে দেখাইতে বলছি নাকুন নিচে নাকুন নিচে রাখিব ফুরিবে ঠিক আছে তালবসতে সব বরাত সবে কদর সবে বরাত বছর সেরা এই দুই রাত ভালোবাসতে কি হয় তারপর বছর সেরা এই দুই রাত সবে কদর সবে বরাত Новобаста ба шароите ки ҳамин кӯдакҳо доранд, бо ҳамашон алҳамдулилло дарс мехонанд. Ин видеоро мо специально барои анамо одамои съёмка кардаистем, ки мегӯянд аҳволи Тоҷикистон ай Бангладеш да бадай, ва мо мехоҳем, ки истини ҳамин чизе ки ҳақиқате ки дар инҷа аста, барои шуморо нишон будем ва иншааллоҳ ки кӯшиш мекунем ва иёра бинем, на паласай, на партай, на ручкай, на ҳичи, даҳонакӣ дарс омӯхтаистанд ва мақсад барои ояндаи худшон як чиз кардаистанд. Ва мо иншоаллоҳ, Худованд нигаҳбон шумо боша, мерем бо дигар ҷойша ишон метавем, худо хоҳад. Thank you, brother. Салом. И кӯчаҳои амиёҳай алҳамдулилло айпеда хеле ободӣ шидагиай ва моро инаи бародармон хонаи собственный худаш даъват кардеса, кубрем, зиндагишона бинем, чӣ хеле боша. Мақсад, 2 сол пеш ман дар иҷа будум, вазъият гарени безеби бад буд. Алҳамдулилло, ҳозир ҳама ширкати калонтарин хайрияи ба фикри ман ЮНИСЕФ, ки бовар кунед, як намуд пешравӣ кардаги, як намуд ҳаминҷа дар мақсад ободӣ кардаги беҳад хуну. Ба ҳар ҳол ҳолиам ба кӯмак эҳтиёҷ дорам, барое ки иҷада зиёда 1 800 000 нафар грезае, ки дар иҷа ба кӯмаки тамоми мардум ниёз доранд. Ва одамое ки комментарий менависанд, ки Тоҷикистон дар камбағал набуд, ису усу, бародаро, кадоме ки чӣ коре ки мекунад, фарқ надорад, чи дар Тоҷикистон, чи берун аз Тоҷикистон, мақсад барои худаш мекунад, на барои ягон каси дигар. Ба хотири ҳамин ё ба фикри ман ки ниёзмандтаранд, че май мардуми тоҷик. Мардуми тоҷик алҳамдулилло зиндагиш хеле хуб аст. Ҳозир бо мо ина шароитҳои зиндагиашон ҳозир ишон то метавонем, ҳавлиёшон чӣ хеле. Биёй сибрем. Инаи бо я мактаби дигар, инаи мактабе, бародарое ки Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салом алайкум. Инаи мактаба, мактабе ки мақсад шумо мегӯед, ки шароитҳои Тоҷикистон ида Иҷада бадтара. Салому алайкум. Салому алайкум, брат. How are you? Иҷа мактаб шона, бе ягон стол, стул. Good. И акай ами бародар буда, и дарс мета иҷада. Хел шароитода зиндагӣ мекунам ва ҳамаи ҳами сумкаҳо ва ҳамаи ҳами чизҳоро ширкати ЮНИСЕФ ҳамиё дар пешниҳод кардагия. Хеле кӯмакҳои калон калон кардагия ва аки мо миллион дар иҷа хайр намекунем, ҳамун чанд ки зур мо мераса, бародаро дастгир мекунам, мекунем, иншоалло, ва худо хоҳад, мерем. Ин бародар мо чизе гуфтание. Мо имрӯз тамошо омадем ҳамин лагерро, мерем, оз ягон ҷо дигар съёмка мекунем ва иншоалло мо 10 та колодец заказ кардем, то есть бигем, ҷоша муайян кардагем. Иншоалло, сохтмонша сар мекунам пага ва мо як дона колодеца мисол барои шумо ишон метавонем, аввал то охира сохтмониш чӣ хел мерава ва дар оянда мақсад 10 колодец ё 15 колодеца, чандтае ки мо успеть кардем, соз кардем ва баъди шумо пешкаш мекунем ва дар ки ҷое ва чӣ қадар мардум истифода мебарад ҳамин оба, ҳамаша иншоалло маълумотҳо барои шумо мерасонем.